бозиҳои Лигаи Олӣ имрӯз дар доираи рақобатҳои даври нуҳуми мусобиқа дар соли 2026 мову шуморо бозии бисёр ҳам ҷолибу диданӣ бо иштироки дастаҳои Хуҷанд ва Равшани Кулоб интизор аст. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ ин яке аз бозиҳои муҳимтарини даври нуҳум мебошад ва мо аз ҳарифи бисёр ҳам принсипиалӣ ба ҳамдигар будани дастаҳои Хуҷанд ва Равшан хело хуб огаҳӣ ҳам дорем. таи солҳои охир ҳам дар чемпионат ҳам дар мусобиқаи ҷом пайваста бо ҳам нерӯ месанҷанд ва хело рақобатҳои зиёди ҷолибу диданӣ ҳам бо иштироки онҳо сурат гирифт. ҷои ёдоварист ки дӯстони гиромӣ дар ҷараёни ин бозӣ гурӯҳи доварон бо ҳамроҳии гурӯҳи видеодоварон кор мекунанд ва ин ҳам аз муҳимияти бисёр хуби ин бозӣ дарак медиҳад. ҳайати аввалияи дастаи Равшанро ин лаҳзаҳо мебинед. ҷои ёдоварист ки назар ба бозии гузашта хело тағйиротҳои калон дар тими мазкур дида мешавад. таваҷҷӯҳ кунед ки дар нақши ҳамлагар асосан яке аз дифогарони ин тим имрӯз аз дақиқаи аввал бозиро оғоз кард. чукву Эбука Окоронкво дар ҳоле ки ин футболбоз аслан дифогари марказӣ ба ҳисоб меравад ва аз ин сабаб барои мо рости ҷолиб аст ки ӯ чӣ гуна бозӣ мекунад ва дар кадом мавқеъ ҳунарнамоӣ хоҳад кард футболбози мазкур. хуб дӯстони гиромӣ ва бинандагони арҷманд, барномаи баргузории бозиҳои даври нуҳум гарчанде пурра нест, яъне ду бозӣ доир намешавад, аммо тавре мо мебинем рақобатҳои дигаре ки баргузор мегарданд ҳар кадоме бисёр ҷаззобу диданӣ ҳастанд. ғайр аз бозии Хуҷанду Равшан пагоҳ се бозӣ Эсхата Истиқлол, клуби марказии варзиши артиш Регартадаз ва ҳамчунин бахшу ҳосилот барпо мегардад ки тавре гуфтем ҳар кадоме аз ин бозиҳо ҷолибият ва ҷаззобияти хосаи худро доранд. ҳатман ҳар кадоме аз ин рақобатҳо барои шумо пешниҳод ҳам мешавад. ҳоло дӯстони гиромӣ, мову шумо интизор мешавем албатта расман садои хуштаки доваронро аз оғози ин бозӣ. ҷои ёдоварист ки сардовари рақобат Гулмуроди Садулло аз шаҳри Душанбе таъин шудааст. ба ӯ Ҳасан Каримов аз шаҳри Норак ва Фарҳод Куралов аз шаҳри Душанбе кӯмак мекунанд. довари эҳтиётӣ Аслиддин Тағоев аз ноҳияи шаҳри Нав аст. дар гурӯҳи видеодоварон Насрулло Кабиров аз шаҳри Норак, Амирҷон Хоркашев аз Душанбе ва Баён Дӯстов аз Душанбе кор мекунанд. нозири доварон Абдураҳим Бобоев аз Турсунзода ва комиссари бозӣ Сабур Бахтиҷамолзода аз Душанбе ҳастанд. расман инак бозӣ шурӯъ шуд ва таваҷҷӯҳ хоҳем кард акнун ба ҳайатҳои аввалияи ҳар ду даста. тими Хуҷанд ки дар хонаи худ бозӣ дорад бо пироҳанҳои ранги сафед бозиро оғоз кард. дар хати дарвоза рақами 21 Александр Нечаев, футболбозоне ки дар хати дифоъ надамоӣ мекунанд Дарко Исаилович, рақами 5, рақами 7 Фирӯз Холматов, рақами 6 капитани даста Давронҷон Эргашев, ӯ ба ҳайати аввалия баргашт ва ҳамчунин рақами 23 Фирӯз Қараев. ним муҳофизатгарон рақами 28 Комрон Турсунов, рақами 22 Бежан Нишонбойзода, рақами 62 Ҷаҳонгир Эргашев ва рақами 8 Никола Эскич. ҳамлагарон Петар Гигич, рақами 9 ва рақами 11 Йован Анҷелкович ҳастанд. сармураббӣ Милан Миланович аз кишвари Сербистон аст ва тарҳи миҷойгишавӣ 4-4-2 ба ҳисоб меравад. ҳайати дастаи Равшан барои ин дидор аз футболбозони зерин иборат аст. дар хати дарвоза рақами 1 Ҳусниддини Маҳмадалӣ, футболбозони мавқеъҳои дигар рақами 5 Алексей Фирсов, рақами 4 Алишер Холмуродов, рақами 44 Меҳрубон Каримов, рақами 17 Ҷамшед Махсумов, капитани даста. яъне аз рӯи он пешниҳоде ки барои мо буд, мумкин аст мо аслан каме тарҳи дигаргунии ҷойгиршавии футболбозони дастаи Равшанро ҳам бубинем. дар ин бора ҳатман дар рафти бозӣ гуфта мегузарем. рақами 30 Фатулло Олимзода, ин бозигар ҳам ба ҳайати аввалия баргашт. ҳоло ҳуҷуми хатарноки дастаи Равшанро мебинем. ин вазъият бартараф мешавад, чизе нест мегӯяд довар. бозӣ бояд идома ёбад. хуб, акнун ишора бар он дорад ки танҳо аут ва яке аз бозигарони
дастаи Равшан аслан хост эътироз баён кунад. Медонед инҷо расиши туп ба даст дида мешавад, вале ин барои таъини пеналти асос нахоҳад буд, зеро туп пеш аз ҳама аз худи бозигари дигари дастаи Равшан ба ҳамдастааш рафта расид ва сипас мо агар аҳамият дода бошем дар ҳамон ҷо масофаи бисёр наздики байни бозигаронам буд. мо интизор мешавем. Ба ҳар ҳол Гулмуроди Садулло ҳам бо бурдаи дасти худ ба гӯшаш ишора дорад ки аз муҷраи вар ҳоло бо ҳамкасбони худ суҳбат кард ва акнун иҷозат медиҳад. На, медонед дар ҳамин саҳнаи такрории охире ки пешниҳод карданд, чунин ба назар мерасад ки сараввал туп ба қисми дигари бадани Даврон Эргашев расид, сипас туп ҷониби дасти ӯ рафт. Аз ин хотир дар мавриди пеналти ҳеҷ гуна шакку шубҳаҳо бояд набошад. хуб, дар бораи бозигарони мавқеи дигар мехостем гуфта гузарем. Рақами 70 Кабир Салимчӯев, рақами 77 Алишер Раҳимов, рақами 10 Муродалӣ Ҳақназаров, рақами 18 Руслан Хайлоев ва рақами 94 Чукву Эбука Окоронкву. Сармураббии даста Дмитрий Черишев аз кишвари Русия. аслан инҷо ҳолати бисёр мушкил аст. мо дар рақобати имрӯза набарди ду мураббии бисёр ҳам маъруф ва соҳибтаҷрибаро мебинем. Аз як тараф мураббии дастаи Хуҷанд Милан Миланович, таҷрибаи бениҳоят бузурги кор дар бошгоҳҳои як қатор давлатҳои аврупоиро дорад. агарчанди давлатҳои шомили топ 5 ё топ 10 ҳам набошанд, аммо тавре медонед кишвари Сербистон яке аз давлатҳои бокана пешрафта дар риштаи футбол дониста мешавад. ҳамчунин ҷои таъкид аст ки худи сармураббии дастаи Равшан ҳам фаъолияти бисёр назарраси худро дар гузашта дошт. як муддат дар академияи футболи Реал Мадриди Испания ҳам фаъолият кардааст Дмитрий Черишев ва пеш аз он ки ба Тоҷикистон ояд, солиёни зиёд дар худи Русия ба ҳайси мураббӣ фаъолият дошт. қариб буд иштибоҳ кунад Ҷамшед Махсумов, аммо паси ӯ ба Окоронкву рафт. ва ҷои таъкид аст ки дӯстони гиромӣ, мо аслан Окоронквуро аз дақиқаи аввал дар хатти дифоъ дида истодем. ҳарчанд дар сурат ҷаласаи ин бозӣ ӯро ба ҳайси яке аз ҳамлагарон гуфтем тасвир карданд ва дар тарҳи графикии ҷӯйгишавии футболбозон ҳам айнан ҳамин чиз барои мо пешниҳод карда шуд. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи меҳмон. ҳатман дар мавриди тағйиротҳо назар ба бозии гузашта дар ҳаётҳои аввалияи ҳар даста гуфта мегузарем, чунки дар ҳар ду тим хело дигаргуниҳо назар ба бозии гузашта дида мешавад. бисёри туп ба берун аз ҷаримагоҳ буд. Кабир Салимчӯев тупро қабул кард. тупро нигоҳ медорад. танҳо аут ва он ҳам ба нафъи дастаи мизбон. дӯстони гиромӣ, тавре болотар гуфтам, барномаи баргузории даври мазкур пурра нест. пеш аз ҳама бо сабаби он ки ба ҳайати тиммиллии ҷавонони то 20 солаи кишварамон як қатор футболбозон аз ду бошгоҳи асосан лигаи олӣ даъват шудаанд. ин дастаҳои барқчии шаҳри ҳисор ва сардори турсунзода ҳастанд. аз ин сабаб бозиҳое ки ин ду тим муқобили ҳарифонашон доштанд дар ин давр сурат намегирад. зарбаи кунҷӣ
ҷамшед махсумов ирсоли тӯбро анҷом дод ва бубинед чӣ ҳолат ба миён меояд. кӯшиши бо сар зарба задани Фатҳулло Олимзодаро дидем. баъдан тӯб ба яке аз бозигарони дастаи Хуҷанд расида аз майдон берун шуд. боз ҳам зарбаи кунҷӣ. ҷолиб ин аст ки доимо дар назди тӯб ҳангоми вазъиятҳои стандартӣ дар ҳайати дастаи Равшан ду нафар ҳастанд ва ба навбат онҳо тавре мебинед партофтро анҷом медиҳанд. ин бор акнун Муродалӣ Ҳақназаров ирсоли тӯбро равон кард. боз як ирсоли дигар ба наздикии ҷаримагоҳи дастаи Хуҷанд. ин натиҷа надод. дарвозабони тими Равшан ба куҷо баромада ҳастанд дар ин ҳолат? дар ҳоле ки ҳамтимони дигари ӯ онҷо имкон доштанд то вазъиятро бартараф кунанд. хуб, ба эҳтимоли зиёд дӯстони гиромӣ дар бозии имрӯза дар ҳайати дастаи Равшан мо се дифогари марказиро мебинем. чунки дар ҳамин лаҳзаҳое ки махсусан ба хати дифоъ ақибнишинӣ мекунанд хело хуб маълум аст ки Меҳрубон Каримов, Алишер Холмуродов ва Чукфу Эбука Окоронгфо дар як хат тақрибан бозӣ карда истоданд. ва ба ин тартиб гуфтанамон мумкин ки тари ҷойгиршавии тими Равшан аслан 4-4-2 неву балки 3-4-3 аст. партофти навбатии тӯб ба канори чап аз сӯи бозигарони дастаи Равшан натиҷа надод. дар маркази майдон асосан акнун мубориза идома меёбад ва футболбозони дастаи Хуҷанд кӯшиши навбатии худро барои роҳандозии ҳамла мехоҳанд бароҳ монанд, аммо тавре мебинед осон нест дар ин лаҳзаҳо барои дастаи Хуҷанд. аслан рости ҳамин вазъият ҳам каме нофаҳмо аст, чунки Хуҷанд дар хонаи худ бозӣ дорад, дар назди мухлисони худ ва ташаббусро ҳам тавре интизор менамад. дар чунин бозиҳои бисёр ҳассосу муҳим аст онҳо бояд ба даст гиранд ва ҳаракат кунанд, таҳти рақами як бозӣ кунанд дар махсусан ибтидои дидори имрӯза. қоидаи бозӣ инҷо вайрон шуд. корти зард ба футболбози дастаи Хуҷанд нишон дода мешавад. бозигари рақами 7 Фирӯз Холматов ҷазо дода шуд. мо шумо такроран мебинем ҳолатро. маз Холматов ба Фатҳулло Олимзода бархӯрд. ва ҳоло мебинем ки аз вазъияти стандартии навбати дастаи Равшан чӣ гуна истифода мебарад. ва вобаста ба он суханҳое ки болотар дар мавриди мавқеъгирии бозигарони дастаи Равшан гуфтем, ҷои таъкид аст ки ҷамшед махсумов, Фатҳулло Олимзода ва Кабир Салимчоев чунин ба назар мерасад ки бештар ба хати ҳуҷум моил ҳастанд. аз байни ним муҳофизатгарон, аммо инҷо дақиқан бояд маълум кунем ки мавқеи Алишер Раҳимов чӣ гуна аст. дар ин бора ҳам баъдан суҳбат мекунем. инҷо ирсоли навбатии тӯб аз ҷониби Ҳақназаров натиҷа надод. зимни мубориза дар ҷаримагоҳ бошад. як футболбози дастаи Хуҷанд каме осеб гирифтааст. баъд аз бархӯрд Фирӯз Қараев афтид. ҳоло мебинем ба тавре маълум мешавад зидди қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳатман дар лаҳзаҳои баъдие ки Равшан ҳуҷум мекунад ба ин мавзӯъ бармегардем ва дақиқан маълум хоҳем кард ки дар хати ҳуҷум киҳо бозӣ доранд аз ҳайати дастаи Равшан, чунки ин ҳам бисёр ҷолиб аст. аммо дар ҳамин сохторе ки ҳоло мо мебинем ду ҳамлагар дида мешаванд. яке Фатҳулло Олимзода, дигаре Ҷамшед Махсумов. ҳам Кабир Салимчоев ва ҳам Алишер Раҳимов баъси муҳофизатгарони канорӣ ҳастанд. ба тавре медонед баъзе аз мураббиён ин шабрӯз бештар аз тарҳи гибридии ҷойгиршавии футболбозон истифода мекунанд, яъне тарҳи омехта ки вобаста ба рафти бозӣ зуд иваз мешавад. яъне 4-4-2-ро онҳо ба роҳатӣ метавонанд 4-2-3-1 кунанд ё 4-3-3 кунанд вобаста ба ин ё он лаҳзаи нақшаву ҳадафҳое ки албатта мехоҳанд барои расидан ба он талош варзанд. ҷаҳонгир Эргашев паси ӯ
акнун боз ирсоли тӯб аз ҷониби ҳамлагар Петар Гигич ба канори рост буд. Партофт ба ҷаримагоҳи дастаи равшан бошад. Натиҷа намедиҳад. натиҷаи охири дастаи Хуҷандро шумо хеле хуб медонед. Бисёр нигаронкунанда ҳастанд. ҳатто норозигии шадиди мухлисону тарафдорони ин бошгоҳи овозадорро ҳам ба вуҷуд оварданд, зеро Хуҷанд имсол як соли ҷашнӣ дорад. 50-солагии ин тим таҷлил карда мешавад дар ин мавсим. мухлисону алоқамандони ин бошгоҳи овозадор ва таърихии футболи кишварамон орзуву ормони онро доштанд ки шояд бори аввал дастаашон қаҳрамони тоҷикистон шавад. аммо оғози мавсим тавре мебинем бисёр ва бисёр нобарор аст барои тими Хуҷанд. шояд дар идома беҳбудиҳо ба миён ояд. шояд мо ҳатто расидан ба баъзе аз ҳадафҳоро ҳам бубинем. аммо ҳолати феълӣ бозгӯкунандаи он аст ки Хуҷанд бениҳоят баъд мавсимро шурӯъ кард. дар ҳоле ки Хуҷанд аслан дар равзанаи гузариши зимистона яке аз тимҳое буд ки ҳайати худро аз ҳисоби футболбозони хориҷӣ сатҳи баланд қавӣ кард. инҷо ҳуҷуми бозигарони дастаи Хуҷанд бо ҳамин ҷамъ баҳс мешавад, зеро тавре мову шумо дидем дар лаҳзае ки Йован Анжелкович бо суръати баланд ба ҷаримагоҳ ворид мешуд. тӯб каме дуртар рафт ва бо ҳамин ин вазъият дигар натиҷа надод. хуб, Хуҷанд таи бозиҳои охир аслан ягон ғалаба надорад ва дар се бозии охир пай дар ҳам шикастҳо дунболагири ин тими овозадор шуданд. ҳоло мавқеи дастаам дар ҷадвали мусобиқа бисёр нигаронкунанда аст. бо 9 имтиёз онҳо дар зинаи нуҳуми ҷадвал баъд аз 8 даври рақобатҳо қарор доранд. охирин бозие ки Хуҷанд бо ғалаба ҷамъбаст кард зидди Истаравшан буд. аслан ду пирӯзӣ танҳо дар баробари тимҳое ки бевиста аз худи видояти суғ ҳастанд ба даст оварда шуд. зидди Истаравшан ва ҳамчунин Эсхата. тӯб аз майдон берун мешавад. Комрон Турсунов натавонист дар ин лаҳзаҳо тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. аслан Хуҷанд то бозии муқобили Регартадаст ки дар даври панҷум буд ягон бохт надошт. ду ғалаба се мусовӣ, вале баъд аз он пай дар ҳам се бохт. шикаст аз Истиқлол дар як бозии бисёр сахту душвор дар поёни рақобат аслан онҳо ба дарвозаи худ гол сар буданду ҳисоб 2-1 шуд. баъдан бохти нобаҳангом аз Парвоз, дар ҳоле ки Хуҷанд ҳамчун тими пурбаҳои он дидор ҳамчун фаворит эътироф мешуд. ва дар даври гузашта Хуҷанд аз Ҳосилот дар сафар шикаст хӯрд. албатта Ҳосилот айни замон яке аз тимҳое аст ки хеле ҳунарнамои хуб нишон медиҳад. дар ин байн шояд аз анани се бохти охир ягона шикасте ки бисёр нигаронкунанда буд барои мухлисони тарафдорони ин тим, шикаст аз Парвоз дар хонаашон буд. аз дур зарбаи задаи Алишер Раҳимовро мову шумо дидем, аммо тавре ба назар расид тӯб аз паҳлӯи дарвоза гузашта аз майдон берун баромад. агар ҳайати аввалияи имрӯзаи дастаи Хуҷандро бо он гурӯҳи футболбозоне ки дар рақобати гузашта зидди Ҳосилот аз дақиқаи аввал ба майдон баромада буданд муқоиса кунем, пас хело тағйиротҳои зиёдеро диданамон мумкин. аз ҷумла ба ҷои Ҳусейн Нурматов ба майдон баргаштани Давронҷон Эргашев ба назар мерасад дар ҳайати аввалия. дар хатти ним муҳофиза ба ҷои Шӯҳрат Шоназаров мо Бежан Нишонбойзодаро мебинем. ҳамчунин ба ҷои як легионери дигари ин тим Папунишвили ба майдон аз дақиқаи аввал Комрон Турсунов баромадааст. ҳамин се тағйироти асосӣ ба назар мерасад. ҳоло фурсати бисёр хуб, зарбаро мебинем ва гол! ва гол! болотар таъкид кардам ки легионерҳое ки ба даста ҷалб кард Хуҷанд, албатта аз нигоҳи сатҳу сифат ва таҷрибаи бозие ки доранд хело бомаҳорат ҳастанд, вале дар оғози мавсим
мавсими имсола ҳоло натиҷаҳо чандон хуб нест. Ба тавре мо шумо мебинем инҷо акнун ба задани гол муваффақ мешавад Петар Гигич. ӯ аз ҳама легионери гаронарзиштарин дар лигаи олии мо аст. Футболбозе аст ки қаблан арзиши бозории он беш аз 1 миллион евро буд. Ҳамун бо гузашти солҳо арзиши бозории ӯ ҳам дар трансфермаркет хело поён рафтааст. Вале ин шаб рӯз тавре медонед яке аз легионерҳои аз ҳама дорои таҷрибаи баланд ва ҳамзамон нафаре ки дар пойгоҳҳои гуногуни назарсанҷӣ ва баҳодиҳии футболбозон дорои арзиши бузурги бозорӣ эътироф мешавад. мас анамин ҳамлагар Петар Гигич аст. аслан агар ба саҳнаҳои такрории гол таваҷҷӯҳ карда бошед, онҷо чандон хавфу хатар зиёд набуд. мо ҳатто аз дур зарбаи задаи Гигичро дидем. беҳн аз ҷаримагоҳ тӯбро қабул кард. дар рӯбарӯи ӯ дифоъгарон буданд ки метавонистанд бо садгузории беҳтар пеши роҳи Петар Гигичро бигиранд. бале аз удаи кори худ дифоъгарони тими равшан набаромаданд. ва аз рӯи мушоҳидаҳо тавре дида мешавад паси головар ба номи Бежан Нишонбойзода, футболбози ҷавони дастаи Хуҷанд навишта шуд. мас ӯ аз маркази майдон бо як партофт ки дар мавқеи холӣ қарор дошт Петар Гигич ӯро пайдо кард ва баъдан ин футболбоз аз шонси дар ихтиёр доштаи худ самаранок истифода буд. дар воқеъ ин дуюмин гол барои Гигич дар лигаи олии мо аст. акнун посухи дастаи равшанро хоҳем дид. аслан дар бозиҳои охир равшан ҳам мисли Хуҷанд чандон устувор набуд ва қабл аз ғалабае ки дар даври гузашта зидди Истаравшан бо ҳисоби 4-1 доштанд, онҳо дар ду бозӣ пайдар ҳам мағлуб шуданд аз Артиш ва ҳамчунин аз Ҳосилот. дар ҳар ду бозӣ бо ҳисоби 1-0. вале бозии дастаи Дмитрий Черишев хубтар буд, махсусан дар қисмҳои дуюми рақобат зидди Ҳосилот ва ҳамчунин Артиш шонсҳои бисёр хубе ба миён омаданд ва ҳадяқал равшан метавонист дар ҳамон бозиҳо низ ба як имтиёз умед бандад. ҳоло мо тавре мебинем ба назарам хун ҷорӣ шуда истодааст аз бинии бозигари дастаи Хуҷанд. аз ин сабаб рафти бозӣ каме манъ шуд. кӯмаки тиббӣ мерасонанд ба бозигари дастаи Хуҷанд. равшан дар даври гузашта бисёр олӣ бозӣ кард зидди тими Истаравшан. сараввал голро заданд, аммо зуд ба дарвозаашон гол сар доданд. вале муҳим ин буд ки равшан тавонист дар поёни қисми якум дарҳол ҳисобро 2-1 кунад, яъне пеш аз танаффус онҳо голи дуюми худро заданд ва ин ба рӯҳияи бозигарони дастаи ҳариф таъсири хосаи худро расон. бори дигар ҳолате ки гол буд такроран диданатон мумкин. ду нафар аз дифоъгарони дастаи равшан садгузорӣ мекунанд, вале наметавонанд. ҳам Алексей Фирсов ва ҳам Меҳрубон Каримов нисбатан ду бозигаре ки дар оғози ин мавсим ҳунарнамоии беҳтару хубтар нишон медиҳанд, вале ҳеҷ кадоме аз онҳо аз удаи садгузорӣ дар ҳамон лаҳза набаромаданд. ва ҷои таъкид аст ки равшан баъдан дар шурӯи қисми дуюми рақобат зидди Истаравшан боз ҳам хело олӣ буд, чун тавонистанд пас аз танаффус ҳам дарҳол гол зананду ҳисобро 3-1 кунанд. яъне рӯҳан ду дафъа Истаравшан онҳо шикаст доданд, чун Истаравшан дар поёни қисми якум ва дар оғози қисми дуюм гол сар дод. бо ҳамин дигар ба худ омада натавонист. дар ниҳояти кор 4-1 ғалабаи аз ҳама боварибахштарини худро дар мавсими кунунӣ то имрӯз дастаи равшан маҳз дар рақобат бо
дастаи истарафшан ба даст овард гӯем хато нахоҳад гарчанде дар ҳамон бозӣ дӯстони гиромӣ мушкилиҳои бениҳоят зиёди кадрӣ домангирии тими равшани кӯлоб буд чун ду бозигари асосии тим ва ду бозигари дигаре ки аз ҳайати захиравӣ пайваста ба майдон омада кӯмак мекарданд дар дидор иштирок карда натавонистанд ва ҳаракатҳои бисёр зебои Фатҳулло Олимзода аммо бенатиҷа. пойдаи бозӣ вайрон мешавад дар баробари Ҷамшед Махсумов. мо шумо қоида вайронкуниро дидем. аз бозигарони асосии равшан ки гуфтем дар рақобати гузашта набуданд, қабл аз ҳама худи Фатҳулло Олимзодаро бояд бигӯем, чун дар бозии пештар аз он зидди ҳосилот корти зард гуфта аз майдон ронда шуда буд. вале имрӯз баргашт Олимзода ва дар қатори 11 нафари ҳайати аввалия аст. партофти на он қадар хуб аз ҷониби Ақназаров. идомаи ҳамларо мебинем. Ирсоли туп ба ҷаримагоҳ Даврон Эргашев ин вазъиятро бартараф мекунад. Бука Афтид аммо довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. ва дар ҳол ин ҳолатро тавре Руслан Хайлоев бартараф мекунад. яке аз чеҳраҳои асосии бозии гузашта ки дубл кард барои дастаи равшан. ман агар ҳайати дастаи равшанро ҳам назар ба бозии гузашта мо муқоиса кунем, тавре мебинем Милан Миланович, Саёди Ковусшо дар ин бозӣ иштирок надоранд. яке бо сабаби корти сурх гирифтанаш, дигаре бо сабаби кортҳои барзиёди зардаш. ва ҳамчунин назар ба ҳайати аввалияи даври гузашта мо набудани Муҳаммадалӣ Азизбоевро ҳам мебинем. нехтар агар бигӯем ҳамлагари мазкур имрӯз дар ҳайати захиравӣ акнун қарор дорад. ва тавре медонед аз қабл боз ду бозигари ин тим осебҳои ҷиддӣ гирифта буданд. яке нимуҳофизатгари легионер Диёрбек Шавқиев аз Ӯзбекистон ва дигаре Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ки ӯ ҳам таи чанд даври охир бо сабаби осеб доштанаш дар бозии дастаи равшан иштирок намекунад. Эргашев ба туп нарасид. гарчанде талош кард Ҷаҳонгир, аммо комёб нашуд. атамро мебинед аз ҳисоби норасоии кадрӣ воқеан имрӯз мушкилиҳои назараси дигар дар ҳайати дастаи равшан ҳастанд. ва ҷолиб ин аст ки агар мо ба ҳайати захиравии тими равшан таваҷҷӯҳ кунем, барои мисол ҳамагӣ 5 нафар номнавис шуданд онҷо. дарвозабон Андрей Чекатун қаблан як бозигаре ки осеб дошт, аммо ном насаби ӯро мо имрӯз дар ҳаят мебинем. Саиди Исроил Саидов, Меҳрубон Ҳамидов футболбози ҷавон ва Ҳамидулло Абдулҳамидову Муҳаммадалӣ Азизбоев ду нафар ҳамлагари дигар. бисёр партофти олӣ аст. инҷо офсайд нест ки аввалишда ба туп мерасад. дарвозабони равшан ҳам бисёр оқилона ҳаракат кард. ҳусниддини маҳмадалӣ сари вақт ин вазъиятро пай бурду аз ҷои худ берун шуд. таваҷҷӯҳ кунед чӣ гуна партофт сурат гирифт ба хатти ҳамла. ба ҳамин гуна партофтҳо тавре мо шумо мебинем барои дастаи равшан мушкилиҳои калон эҷод мекунанд. аз масофаи дур бо як ирсол тамоми хатти нимуҳофиза ва дифои дастаи равшанро аз
ҳолате ки бояд албатта онҳо бартараф кунанд пешрӯи ҳамларо бигиранд. ба ислом мегӯем бурида мепартояд як ним муҳофизатгари дастаи Хуҷанд бо чунин ирсолҳои худ. каме нофаҳмӣ буд байни бозигарон. зуд ту ба бозӣ дароварда шуд. рақобат идома меёбад. Махсумов, Хайлоев, бозпаси ҷавобӣ ба ӯ аз сӯи Алексей Фирсов буд, аммо бенатиҷа. ман такроран бори дигар таваҷҷӯҳ кардам ба он ҳолате ки болотар партофти тӯб ба хатти ҳуҷуми дастаи Хуҷанд сурат гирифт. аз маркази майдон тавре маълум мешавад ҳамлагари марказии дастаи Хуҷанд Петар Гигич ирсоли тӯбро анҷом дода буд. пеш баромада бозӣ карда истодааст имрӯз Ҳусниддини Маҳмадалӣ. албатта ин тамоили нав нест дар умуман футбол гирем, вале дар рақобатҳои лигаи олии мо чунин ҳолатро бо иштироки дарвозабонҳо мо пайваста намебинем. аммо дарвозабонҳое ки бо пӯи хуб бозӣ мекунанд, паси амалро бехато ба масофаи тӯлонӣ иҷро карда метавонанд, дар футболи муосир арзишашон мисли як санги гаронбаҳои қиматбаҳо воқеан гарону ноёб аст. дӯстони гиромӣ, Ҳусниддини Маҳмадалӣ гармигуна дар оғоз бахшидани ҳамлаҳо саҳми худро гузорад. мо хело ҷолибияту ҷаззобияти зиёдеро дар рафти роҳандозии ҳамлаҳои дастаи Равшан шояд бубинем. каме эътироз кард Фирӯз Холматов вобаста ба вазъияти қаблӣ ва ӯ ишора бар он дошт ки зидди ӯ қоидаи бозӣ вайрон шудааст, аммо зарбаи кунҷӣ ба нафи дастаи Равшан таъин шуд. ва гурӯҳи мухлисони дастаи Равшани Куллобро ҳам мо ушмон дар шаҳри бостонии Хуҷанд дидем. хело фаъол ҳастанд. талаби гол ҳам аз сӯи онҳо шунида мешавад. Акназаров партофти ӯ ва чӣ гуна вазъият аст. ҳисоб 1-1. Меҳрубон Каримов ва зарбаи олӣ бо сарзадаи ӯ боис бар он шуд ки ҳисоб баробар шавад. нидоҳои голи мухлисон инак ҷомаи амал пӯшид. онро шуниданд, дарк карданд ва дар амал татбиқ карданд бозигарони дастаи Равшан. Меҳрубон Каримов дар дақиқаи 30 бо зарбаи бисёр олие ки бо сар дошт ҳисобро баробар мекунад. таваҷҷӯҳ кунед. партофт маҳз ба самте ки ӯ аст дақиқ иҷро мешавад. муҳимтар аз ҳама ирсоли тӯбро ҳам бояд дуруст ва дақиқ инҷо ишора кунем. партофти хело хуб аз ҷониби Муродалӣ Ҳақназаров буд. ва болотар дар вазъиятҳои стандартии қаблӣ мо гуфтем ки на ҳама ирсолҳое ки аз ҷониби бозигарони дастаи Равшан аст аз вазъиятҳои стандартӣ хубанд, чунки бештаре аз партофтҳо чандон дақиқ набуданд. аммо ин бор вазъият куллан дигар буд ва Равшан ба ҳадафи худ расид, ҳисобро ҳоло баробар кард. думаи бозӣ боз ҳам ҷолиб хоҳад буд. аллакай дар 30 дақиқаи аввал мо 2 гол дидем ва фикр мекунам ин охири кор нахоҳад буд. зеро дастаҳо ҳарду дар ман қисми поёнии ҷадвали мусобиқа қарор доранд. ҳадафҳо ҳам маълум аст барои ин ду тими овозадор. масалан аз ҷумлаи дастаҳое дониста мешаванд Равшану Хуҷанд ки мудом баҳри ворид шудан ба топ 3 талош мекунанд. ин мавсим шояд мушкил шавад барояшон, аммо ҳадаф албатта тавре гуфтем маълум аст. ҷои ёдоварист ки ду дастаи дигар ин мавсим ҳунарнамояшон хело қобили таваҷҷӯҳ аст. ин регартадас ва ҳосилот ҳастанд. ман пеш аз ҳама дар қиёс бо мавсими гузашта мегӯям, чунки артиш мавсими гузашта ҳам хуб шурӯъ карда буд ва ман таи чанд соли охир сипоҳиён мавсимро хело хуб шурӯъ мекунанд, махсусан дар маҳалаи аввал ва то ба моҳи сентябр ҳатто ҳолатое аст ки дастаи артиш дар қатори
пешсафони асосиясияи нафту садрнишин аст, мисле ки ҳоло мо шумо мебинем, вале дар охир омадан бартари худро аз даст медиҳад. аммо ин мавсим чӣ гуна мешавад, ҳоло барои касе ин чиз аён нест, чунки муҳимтарин бозиҳо бозам то ба охири моҳи май, баъдан дар моҳи августу сентябру октябр мо шуморо дар лигаи олӣ интизоранд. дар охози моҳи ноябр бошад сабқатҳои лигаи олии футболи кишвар ҷамъбаст мешаванд. зуд вайрон шудани қоидаи бозиро мебинем. дарҳол дар ин вазъият футболбозони дастаи равшан тӯбро ба бозӣ дароварданд, аммо тавре мебинед ҷамшед махсумов тӯбро аз даст дод. истиқлоли душанбе дар сегонаи пешсафон дар зинаи дуюм аст ҳоло. аммо эҳтимоли он вуҷуд дорад ки истиқлол баъд аз хотимаи бозиҳои ин давр ба садри ҷадвал мебарад, чунки тимҳои якуму сеюм клуби маркази варзиши артиш ва регар дада аз байни ҳам бозӣ дорад. сенариҳои гуногун инҷо метавонад иттифоқ рафта. ҳамчунин бояд таъкид кунем ки назар ба мавсими гузашта дастаи вахши шаҳри бохтар ҳам мавсимро хело ва хело суст оғоз кард. бо 11 имтиёз ҳоло вахш дар зинаи панҷум аст. равшан ҳам 11 имтиёз дорад мисли вахш, аммо аз ҳисоби ҷузъиётҳои иловагӣ онҳо аз вахш қафо мемонанд. аслан мо агар ҳамин ҳоло ба лигаи олӣ таваҷҷӯҳ кунем, пас аз 8 даври рақобатҳо дидан мумкин аст ки мавқеи ду дастаи пешсаф артиш ва истиқлол ба ҳам хеле наздик аст. фарқ байни онҳо ҳамагӣ як имтиёзро ташкил медиҳад. байни регар тадазу ҳосилот ки дар зинаҳои сеюму чорум ҳастанд, инҷо ҳам фарқ ҳамагӣ як холро ташкил медиҳад. ту ба даст расид ва довар инро ҳамчун бозӣ бо даст арзёбӣ мекунад. родалиҳат назаров иштибоҳ кард. хуб, байни дастаҳои зинаҳои панҷум то ба даҳум бошад, тафовут аслан он қадар зиёд нест. вахш дар зинаи панҷум аст 11 имтиёз дорад, парвоз дар зинаи даҳум 8 имтиёз. як калабаи парвоз ва вахш метавонад ҳолати ин ду дастаро кулан дигаргун кунад, яъне дар ҷадвал мавқеи онҳо иваз шавад. шумораи қоидаи вайронкуниҳо ба 8 расид. инҷо ирсоли тӯб, аммо Меҳрубон Каримов пешдастӣ мекунад ва ин вазъиятро бартараф намуд. ҷамшед махсумов интизор аст ки ҳамдастааш кушода шавад дар канор ва инак партофти тӯб ба канори чап ҳам сурат гирифт. идомаи ҳамларо мебинем. зуд ирсоли тӯб ба Алишер Раҳимов. вазъияти хатарнок метавонад ба миён ояд. на, инҷо ҷое ки Алишер Раҳимов ирсоли тӯбро равон кард, аз ҳамдастаҳои ӯ касе набуд. хуб, бубинед, дар анамин гуна тарҳи ҷойгиршавӣ хеле хуб дидан мумкин аст ки се дифоъгари марказӣ дорад Равшан. Алишер Холмуродов, Эбука ва ҳамчунин Меҳрубон Каримов. Алексей Фирсов ки одатан дар баъзе аз бозиҳои қаблӣ баъси дифоъгари канорӣ буд, имрӯз бештар дар хати ним ҳофизаи канорӣ дида мешавад. вобаста ба мавқеъгирӣ ва тарҳи ҷойгиршавии футболбозони хуҷанд бошад, мо танҳо ин нуктаро метавонем бигӯем ки ҳоло бештар онҳо 4-4-2 воқеан ҳам бозӣ карда истоданд. яъне инҷо ягон гашти муайяни тактикӣ аз сӯи сармураббии дастаи хуҷанд дида намешавад. ҳамон тарҳи қаблӣ нигоҳ дошта шудааст аз сӯи ин мураббӣ. қоидаи бозӣ вайрон шуд. ин бор акнун Алишер Холмуродов қоидаи бозиро вайрон кард дар баробари Ҷаҳонгир Эргашев. биёед бори дигар бубинем. ин ҳамон вазъияте буд ки қоидаи вайронкунӣ сурат гирифт. хуб, вазъиятҳои стандартӣ бо иштироки бозигарони хуҷанд ҳам кам нест. шояд акнун онҳо низ дар фикри он мешаванд мисли Равшан ки каме
бо сату сифати дигар каме беҳтару хубтар аз вазъиятҳои маъмулии худ истифода баранд. қаблан Фирӯз Қараев бозигаре буд ки метавонист зарбаҳоро рост иҷро кунад аз вазъиятҳои стандартӣ, аммо ҳолате ки айни замон аст, ин бештар танҳо ва танҳо барои ирсоли тӯбро анҷом додан мувофиқ аст. Қараев партофти бисёр баланди тӯб, инҷо зарба бо сар ҳаст, талошҳои баъдии бозигарони дастаи Хуҷандро мебинем, вале ин вазъиятро дар ниҳояти кор футболбозони меҳмон ба пуррагӣ бартараф карданд. Фирӯз Холматов, Фирӯз Қараев, боз як партофти дигари ӯ ба наздикии ҷаримагоҳи дастаи Равшан, аммо инҷо ҳамдастаҳои ӯ ҳузур надоштанд. аут ба нафи дастаи Равшан буд ё на? Мазарат, инҷо қоидавайронкуниро ба эътибор мегирад. расиши тӯб ба даст ба фикрам ба эътибор гирифта шуд. дар саҳнаи такрорӣ ин чизро дидан мумкин буд. бисёр ҷолибу диданӣ бо иштироки Алишер Раҳимов ва Кабир Салимшоев, аммо каме ҳамдигарро дуруст дарк накарданд. дар ихтиёри футболбозони Равшан аст. аз ин хотир довар иҷозат дод ки бозӣ идома ёбад. дар ин байн Муродалӣ Ҳақназаров ҳам аз ҷои худ зуд боло шуду ишора бар он дорад ки бозиро давом додан метавонад. Хайлоев, хело ҳаракати ҷолиби ӯ, Фирсов акнун ирсоли тӯбро мебинем, партофти каме баландтар, вазъияти хатарнок аст, зарба сӯи дарвоза ва чӣ гуна зарба буд инҷо аз ҷониби бозигари дастаи Равшана. ҳатман саҳнаи такрорӣ барои мову шумо лозим аст. Фатҳулло Олимзода ин зарбаро зад. шояд каме саросема шуд дар иҷрои зарба, аммо ҳолат мусоид буд барои ӯ. бо як зарба метавонист ҳуҷумро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расонад. тӯбро ҳам ба таври зарурӣ кӯшиш кард сӯи дарвоза тоб диҳад, аммо аз зудаи ин кор ба пуррагӣ набаромад. дар ҳамон лаҳза футболбози дастаи Равшани Кӯлоб. шонси навбатӣ барои дастаи Равшан. Алишер Раҳимов дер мекунад дар пас додан ва пеши роҳи ӯро хело хуб ба қафо баргашта Ҷаҳонгир Эргашев маҳкам кард. ҳамлаи дастаи Хуҷандро мебинем. Петар Гигич
Комрон Турсунов. Паси ӯ ба марказ. Хуб, қоидаи бозӣ вайрон нашудааст. довар иҷозат медиҳад ки бозӣ давом ёбад. Ҷаҳонгир Эргашев афтида аз ҷои худ маҷбур аст боло шавад. зеро аксулҳуҷуми дастаи Равшан ба роҳ монда мешавад. Фатулло Олимзода хело ҳаракатҳои ҷолиб дорад ва инак боз як зарбаи дигар аз сӯи ҳамин футболбоз. аслан ин бозигар дар чунин мавридҳо воқеан ҳам гузаришҳои хуб дорад. ҳатто баъзан вақт зарбаҳояш ҳам бад нестанд. лек чунин ба назар мерасад ки вариантҳои дигари густариш бахшидани ҳамларо гӯё намебинад Фатулло Олимзода. дар ҳафти яке аз бозиҳои охирине ки бо иштироки Равшан буду ман онро шарҳ додам, ду дафъа гузаришҳои бисёр ҷолибтарини Фатулло Олимзода дар баробари бозиҳои дастаи Артиш дар хотирам мондааст, ҳам дар қисми якум, ҳам дар қисми дуюм, аммо ҳар ду имконияти беҳтарини голзанӣ ба вуҷуд овардаи ӯро дар қисми якум сараввал Алишер Раҳимов, дар нимаи дуюм Муҳаммадалӣ Азизбоев истифода набурда буданд. вобаста ба он ҳолате ки бархурд дар миёнаи майдон буд бо иштироки бозигари дастаи Хуҷанд Ҷаҳонгир Эргашев каме норозигии футболбозони дастаи Хуҷанд махсусан худи Ҷаҳонгир Эргашевро мо шумо дидем, вале бозӣ идома меёбад. бо футболбозони дастаи Равшан ҳоло боз ҳам соҳиб шуданд ва бубинед дар ҳамин гуна ҳаракатҳои инфиродӣ ва гузаришҳои хатарноки Фатулло Олимзода аз канор баъзан вақт метавонад хело кӯмаки хуб расонад ба Равшан. баъзан вақт худи ин футболбоз аз ҳад зиёд ба чунин амалу ҳаракатҳои инфиродӣ дода мешавад ки тавре мебинед мисли ҳолати қаблӣ тӯбро ҳам метавонад ба содагӣ аз даст диҳад. як ҳуҷуми хубу хатарнокро ба ин тартиб барҳам занад ин футболбоз. ҷавон аст, ҳама инро хело хуб мефаҳманд, истеъдоди хуб дорад, вале бояд каме ором бошаду тарасама дар мавриди бозии даставӣ фикр кунад Фатулло Олимзода. инҷо ирсоли бисёр хуб ба дохили ҷаримагоҳ буд, зарба ҳам зада шуд, вале тавре мебинед натавонист ба таври зарурӣ масири зарбаи худро сӯи дарвоза тағйир диҳад. Петар Гигич пешдастӣ кард аз Алишер Холмуродов. аслан дар чунин мавридҳо дифоъгарон кӯшиш мекунанд пурра вазъиятро зери контроли худ гиранд, пурра ҳудуд ва ҳамон фазоро зери назорати худ нигоҳ доранд ва иҷозат надиҳанд ки ҳариф зарба занад. воқеан ҳам амал карде ки аз ҷониби Алишер Холмуродов дар лаҳзаи қаблӣ буд чандон хоси дифоъгарони бо маҳорат нест. 2 дақиқа зам мешавад ба нимаи якум. Алишер Раҳимов партофти на он қадар хуби ӯ аз нав бозигарони дастаи Равшан тӯбро соҳиб шуданд. Кабир Салимшоев, Алексей Фирсов ба марказ меравад, шояд ӯ ҳам зарба мезанад, бале ва пеши роҳи ин зарба гирифта шуд. аслан зарбаи бисёр хатарнок дошт Алексей Фирсов. он тӯбе ки ӯ зад метавонист ба пуррагии ҷониби чаҳорчӯби дарвоза равад. ҳамон садгузори яке аз легионерҳои дастаи Хуҷанд дар ҳамон ҳолат боис шуд то вазъият бартараф шавад ва ирсоли Муродалӣ Ҳақназаров бошад бенатиҷа аст. тӯб аз майдон берун шуд. интизор мешавад Ҷаҳонгир Эргашев омадани ҳамдастаи дигари худро ва нафаре ки аслан масъул аст барои бозӣ даровардани тӯб аз авдҳо Фирӯз Қараевро омодагӣ мебинад. партофти баланди тӯб аз ҷониби ӯ ба ҷаримагоҳ Ҳусниддини Маҳмадалӣ акнун бо ёрии ҳамдастаҳояш ин вазъиятро бартараф кард. вақт камтар боқӣ мондааст, аммо имкони ташкил кардани як ҳуҷум дар поёни дақиқаи 2 илова кардаи сардовар Гулмуроди Садулло ҳоло ҳаст барои бозигарони Равшан. дар ҳоли ирсоли тӯб аз канори рост ба чап идомаи ҳамлаи дастаи Равшанро мебинем. вазъияти хатарнок нест ва Гулмуроди Садулло хоҳиш мекунад ки ором
бошанд, тӯбро ба бозӣ надароранд, зеро ҳамон бархурди қаблиро ҳатман вар тафтиш карда мебарояд. як бори дигар мову шумо имкон дорем ин ҳолатро бубинем. Дарко Исаилович пеши роҳи Фатулло Олимзодаро гирифт. бо ҳамин маълум шуд ки онҷо чизе набудааст. дақиқаи 2:08 кайҳо хотима ёфта буд. садоюштаки довар баланд мешавад. нимаи якум бо ҳамин ҷамъбаст шуд. дӯстони гиромӣ, бозии бисёр хубу диданинро дастаҳо барои мо пешниҳод карданд ва интизори он мешавем ки акнун дар нимаи дуюм низ ҳамин гуна як рақобати хубу ҷолиб барои мо аз сӯи ин дастаҳо пешниҳод мегардад. ҳоло бошад танаффус.
пробили, выпрыгнули, пробили. Назад, почаще ногами перебирайте, небольшое ускорение. Далее. Далее держим. На поле остаются. Пара, бедро. Давай, успей. Лево-право взрыв. Стата взрыв. Выиграл, пробил взрыв. Сюда право, сюда влево. Вот, просто. Наши мячи. Они игровые. Давай, давай, это хорошо.
Beta ficar o prática. Beta roi que passar. دوستان گرامی و بینندگان ارجمند، ما برمیگردیم با ورزشگاهی 20 سالگی استقلالیت تاجیکستان واقع در شهر بوستانی و بسیار زیبا و دیدنی خوجند. در همین میدان امروز دو دسته سایب‌نوی فوتبال کشور خوجند و روشن کلوب در دایره بازی‌های دور نهم با مسافه هم رفتند و طور امید بعد از خاتمه نیمه یکم حساب 1-1 برابر است و خیلی یک رقابت جالب و دیدنی هم به نظر رسید در رفت دیداری دسته ها در نیمه یکم. اکنون با شروع قسم دوم ما انتظار ادامه چنین یک رقابت بسیار خوب و دیدنی هم هستیم. خب دوستان گرامی، حالا از اوت با بازی توپ رو پرتافتن فوتبالبازی دسته خوجند و سپس تلاش‌های بازیگران این تیم رو دیدیم، اما به نتیجه حسن‌الدین محمدعلی دروازه‌بان دسته روشن این وضعیت رو برطرف کرده توانست. خب بیاید دیگر بار حیات‌های هر دسته رو من برای شما یادآور شوم. شروع میکنیم از تیم میزبان خوجند. امروز با پیراهن‌های سفید بازی میکند. الکساندر نچاєв در خط دروازه، 4 دفاعگر دارکو ایسائیلوویچ، فیروز خولماتов، دورونجان ارگاشев و فیروز قراєв در حیات این تیم بازی دارند. این محافظتگران کامران تورسونов، بهژن نیشانبایزاده، جهانگیر ارگاشев و نیکولا اسکیچ هستند. حالا پیشروی این حمله از سوی ابوکا گرفته شد و کمی درتر هم باشد به هر حال قاعده ویرانکنی رو داور به اعتبار گرفت. کارت زرد همچنین به ابوکا. حملهگران پتر گیگیچ و یوان انژلکویچ هستند. سرمربی دسته میلان میلانویچ از کشور سربستان است. خب ما حالتی قاعده ویرانکنی رو میبینیم. بله کمی در هم باشد به هر حال این وضعیت رو درست بها داده توانست گلمراد سعدالله و قاعده ویرانکنی رو به اعتبار گرفت.
ҳайати аввалияи дастаи равшан аз бозигарони зерин иборат аст. ҳоло мо тавре мебинем каме нофаҳмӣ байни яке аз бозигарони дастаи равшан ва сардоварии нақобат ба миён омад. ба бозигари осеб гирифтаи дастаи хуҷанд бошад, кӯмаки тиббӣ мерасонанд. ҳусейниддини маҳмадалӣ дар хати дарвоза аст. футболбозони хатти дифоъ се нафар дар марказ, инҳо алишер холмуродов, меҳрубон каримов ва чукфу эбука окоронку ҳастанд. аз канорҳо алексей фирсов бо ҳамроҳии ҷамшед махсумов бозӣ доранд. дар хати миёнаи майдон муродали ҳақназаров бо руслан хайлоев ва дар хати ҳамла фатҳулло олимзода, алишер раҳимов ва кабир салимшоев ҳастанд. сармураббӣ дмитрий черишев аз кишвари русия. агар лаҳзаи қоидавайронкунии эбукаро бо диққат аҳамият дода бошед, он ҷо хеле хуб дида шуд ки бо даст бархӯрд буд аз ҷониби эбука. ва ҳолати дигари бисёр муҳим вобаста ба ҳамон вазъият ин аст ки бозигари дастаи хуҷанд хеле наздик омада буд ба ҷаримагоҳ, метавонист ҳамларо боз давом диҳад. қоидавайронкуниҳо то кунун баробар буд 6-6. нафсан баъд аз ҳамин қоидавайронкунии охир шумораи онҳо баробар шуд. ҳама чизро мушаххасан маълум кард сардовар гулмуроди саъдулло. акнун бояд иҷоза диҳад барои иҷрои зарбаи ҷаримавӣ ва мебинем ки зарба мезанад. зарбаи бисёр қавӣ аз сӯи даврон эргашев буд, агар хато накунам, вале каме хато ҳам ин зарба иҷро шуд. давронҷон эргашев мавсими гузашта аз зарбаи ҷаримавӣ гол ҳам зад. яке аз бозигарони бисёр ҳамсоҳиб таҷриба, нафаре ки тақрибан 40 сол дорад, вале дар ҳамин синну сол ҳам дар қиёс бо баъзе аз ҷавонон хело ҳунарнамои хубу ҷолиб нишон медиҳад дар бозиҳои лигаи олӣ. паси эскич ба канор, комрон турсунов маҷбур мешавад ба қафол пас диҳад. инак ирсоли навбатӣ ту вазъияти хатарнок аст ва чӣ гуна аз ин шонс бисёр олӣ истифода мебарад ҳамлагари дастаи хуҷанду ҳисобро 2-1 мекунад. ин Петар Гигич буд ки дар ин лаҳзаҳо боз як дафъаи дигар ба задани гол муваффақ шуд. ҳоло саволи асосие ки шояд ба довари канорӣ дод ин буд ки офсайд буд ё на. хурсандӣ мекунанд, шодмонӣ мекунанд футболбозони дастаи хуҷанд, вале дар дил ҳанӯзам шубҳаҳо ҳаст барои ҳамлагаре ки голро ба ҳадаф расонд ва ӯ аввалин саволе ки кард ин буд ки оё офсайд ҳаст ё на. мо шумо саҳнаи такрориро мебинем. хело олӣ тӯбро қабул мекунаду коркард карда баъдан гол мезанад. бежан нишонбойзода ҳамон бозигаре ки дар қисми якумам партофти головар анҷом дода буд, инҷо маҳз ӯ боз ҳам Петар Гигачро дар ҷаримагоҳ пайдо карду ба задани гол муваффақ шуд бо ҳамин дастаи хуҷанд. маъсан ҳамин футболбоз хело ҳунарнамои олӣ нишон дода истодааст. дар маркази майдон ду партофти головар дар рафти ин дидор аз сӯи ӯ ба қайд гирифта шуданд. хуб дӯстони гиромӣ, ҳатман вар ҳаст. мо болотар гуфтем санҷида мебароянд, пурра дақиқ ва бо тамоми ҷузъиёташ мушаххасан маълум мекунанд ки офсайд буд ё на. чун аз ҳар нигоҳе ки мо шумо ба он вазъият таваҷҷӯҳ накунем, вобаста ба ин ё он зовияи дид метавонад шубҳаҳо нофаҳмиё ба миён ояд. аммо довар ба марказ ишора кард ва ин маънои онро дорад ки голро ба қайд гирифтанд. голро ба қайд гирифтанд. бо ҳамин ҳисоб дӯстони гиромӣ 2-1 шуд. акнун хоҳем дид ки равшан чӣ гуна посух мегардонад. дар нимаи якум онҳо ҳам голи бисёр ҷолибу диданиро ба ҳадаф расонданд аз вазъияти стандартӣ дар дақиқаи 30 вақте ирсоли тӯб аз ҷониби муродали ҳақназаров буду бо зарбаи сари худ меҳрубон каримов тавонист ҳисобро баробар кунад. каримов ба қафо пас медиҳад.
дар ҳол Ҳусниддини Маҳмадалӣ ба ҳамдастояш ишора карда истодааст ки ба кадом канорҳо бираванд то ин ки имкони партофт кардан ба миён ояд. тӯбро аз даст дод Петар Гигич. андаке саросемавор акнун ин ҳамлаи худро хостанд ба нуқтаи ниҳоӣ расонанд. бозигарони Хуҷанд ва сӯи дарвоза ҳам зарба буд. гарчанде пештар баромада буд Ҳусниддини Маҳмадалӣ, аммо он вазиятро маълум буд ки бартараф карда метавонад. тавре болотар қайд кардам. дар бозии охир Равшан дар қисми дуюм хело ҳунарнамои хуб нишон дода буд. гарчанде дар бозиҳо зидди артиш ва ҳосилот ҳам мағлуб шуда бошад, аммо хело ташаббускорона бозӣ мекарданд шогирдони Дмитрий Черешев. аз як тараф ин фаҳмост ба чӣ хотир, зеро дар ҳамон бозиҳо баъд аз нимаи якум ҳисоб онҳоро қонеъ намекард ва онҳо кӯшиш доштанд то ҳисобро баробар кунанд. акнун дар оғози қисми дуюми рақобати имрӯза онҳо аз Хуҷанд ва дарвозаи худ гол сар доданд ва фикр мекунам дар давоми дақиқаҳои баъдӣ ҳатман Равшан боз кӯшиш мекунад то ба худ ояду фаъолтар шавад. аммо аз сӯи дигар мо болотар ҳолати бисёр бади дастаи Хуҷандро ҳам гуфта гузаштем ки дар се бозии охир пай дар ҳам бохтҳо ҳастанд, дар ду бозии дигар мусовӣ, дар маҷмӯъ дар 5 бозии охир, дар бозиҳои расмии охир Хуҷанд ягон ғалаба надорад. хотиратон бошад мавсими гузашта дастаи Зенити шаҳри Санкт-Петербург ки як мавсими ҷашниам барои худ дошт, аммо натиҷаи ниҳоии чемпиониро таъмин карда натавонист. хуб, барои мо хат кашида маълум мекунанд ки офсайд буд ё на. дар ҳамон лаҳза тавре мебинед Руслан Хайлоев қафо монда будааст. Руслан Хайлоев қафо монда аз ҳамдастаҳои дигараш. нуқтаи оғози партофт инҷо албатта муҳим аст. дӯстони гиромӣ, инро бояд мо аз мадди назар дур накунем дар ҳолати ба қайд гирифтани офсайд. анамон лаҳзае ки ба тӯб зада ирсоли тӯбро мехоҳад анҷом диҳад футболбоз, аз ҳамон лаҳза офсайдро ба эътибор мегиранд. вобаста ба он вазъияти қаблие ки барои мо пешниҳод карданд, хати кашида шуда ҳам тавре дидед ба пуррагӣ собит кард ки офсайд набуд. Хайлоев онҷо қафо монда буд. хуб, тавре гуфтем он пирӯзии ҷашние ки мо болотар ишора кардем иттифоқ наафтод бо дар назар доштиёне ки онҳо ҷоизаи асосии чемпиониро дар чемпионати Русия ба даст оварда натавонистанд. ва ишораам буд ки акнун аслан мавсими ҷашнӣ маҳз мавсими 2025-26 аст. ба тавре мо аз рӯи натиҷаву ахбороти охир медонем Краснодар дар пойгоҳи қаҳрамонӣ қафо монду, Зенит акнун ба чемпионӣ наздикам ҳаст. ман ин хабарҳоро барои чӣ гуфта истодам? яъне Хуҷанд ҳам имсол ки ҷашни 50-солагии худро мехост бо як шукӯҳ шаҳомати хоса таҷлил кунад, дастовардҳои назаррас дошта бошад. шояд дар ин мавсим натиҷаҳои хуб ва он ҳадафҳое ки доранд амалӣ нашаванд ва мумкин аст аз ҳамон таҷрибае ки болотар гуфтем кор мегиранду онро ба мавсими баъдӣ ба даст овардани ҷоизаҳо мавқуф мегузоранд. аммо ҳоло танҳо оғози мавсим аст. шояд беҳбудиҳо ва дигаргуниҳои назаррасе дар ояндаи наздик ба миён ояд дар бозии дастаи Хуҷанд. яке аз футболбозони дастаи мазкур осеби ҷиддӣ гирифт ва тавре мебинед ин лаҳзаҳо маълум мешавад ки ҳатто худ аз ҷояш боло шудан натавонист. Фирӯз Холматов дар ҳамон лаҳза осеби бисёр вазнин гирифт. акнун аз майдон ӯро берун бароварданд.
хуб ки ба майдон мебарояд? Ҳусейн Нурматов, рақами 19. ӯ аслан дифогари канорӣ аст. Фирӯз Холматов то кунун дар хати дифои марказ бозӣ мекард. ҳусейн Нурматов бошад ба канори одатии худ ба канори чап меравад ва дифогари канори чап Дарко Исаилович бошад ба канори Даврон Эргашев мегзарад, ба паҳлӯи ӯ мегзарад бехтараш ва дар бари ӯ бозиро дар нақши яке аз дифогарони марказӣ давом хоҳад дод. тағйироти иҷборӣ дар ҳайати дастаи Хуҷанд ба ин тартиб ба миён омад. ҳоло як зарбаи Руслан Хайлоевро баргардонидан бозигарони дастаи Хуҷанд, аммо мавҷи дуюми ҳамлаи дастаи Равшан роҳандозӣ мешавад. хело хуб аз прессинги ҳариф берун мешаванд футболбозони дастаи мизбон. Комрон Турсунов, ирсоли ӯ ба канори рост. Петар Гигич дубро нигоҳ медорад. бозигарони дигари Хуҷанд ҳам акнун бештар фаъол мешаванду ба ҳамла ҳамроҳ шуданд. Йован Анжелкович бошад инҷо меафтад ва бо ҳамин тӯбро аз даст медиҳад. албатта вобаста ба вазъе ки чаманзори варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти кишварамон дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дорад, нигарониҳо ҳастанд. худатон ҳам мебинед ки чандин ҷои майдон хушк шудааст, аслан чаман нест он ҷо. ва дар яке аз суҳбатҳои охири худ ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Алишер Урунов ҳам аз ин вазъе ки варзишгоҳи Хуҷанд дорад нигаронӣ карданд. аммо мо умедвор мешавем ва мутмаинам ҳастем ки вазъи чамани майдон хело хуб карда мешавад. дар маҷмӯъ инфраструктури бисёр хубу пешрафта дорад варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти кишварамон дар шаҳри Хуҷанд. танҳо вобаста ба чамани майдон андаке саволҳо ҳастанд. ноҳамвориҳо, баъзе қисмҳои майдон ки хушк шуданд. шояд дар ин ё он лаҳзаи бозӣ таъсири муайяни худро ҳам мерасонад. аммо тавре боварӣ карда шуд ҳатман ин мушкилиҳо рафъ мегарданду дар ояндаи наздик вазъи чамани майдон ҳам беҳтар карда мешавад. Ҳақназаров аз ӯ тӯбро гирифтанд. Эскич ба қафо пас дод. идомаи талошҳои бозигарони дастаи Хуҷандро мо надидем, зеро дар маркази майдон ҳариф фишор оварду аз онҳо тӯбро гирифт. фикр мекунам шумо ҳам аҳамият додед ки имрӯз хеле зиёд дар марказ бозӣ мекунад Ҷаҳонгир Эргашев, дар ҳоле ки ӯ қаблан ҳамлагари канорӣ ва баъзан вақт муҳофизатгари канорӣ буд. аммо дар рафти бозии имрӯза мо бештар дар марказ ҳунарнамоии ин футболбозро дида истодаем. дубравои навбатии футболбозони дастаи Хуҷанд. қоидаи бозӣ вайрон шуд. бале, ин бор акнун дар баробари Ҷаҳонгир Эргашев. қаблан як ҳолате ки Ҷаҳонгир Эргашевро афтонида буданд ва зарбаи ҷаримавӣ таъин нашуд, баҳсҳоро ба миён овард. ана ин ҷо ҳаракат бо даст аз сӯи Муродалӣ Ҳақназаров дида мешавад. маҳсан ҳамин амалкарди ӯ ҳамчун қоидавайронкунӣ ба эътибор гирифта шуд. хуб, бубинед, байни Даврон Эргашев ва ҳамчунин Фирӯз Қараев нофаҳмӣ аст. Фирӯз Қараев тӯбро талаб кардааст. Даврон Эргашев аммо капитани даста инкор кард ва ӯ ба ин фикр аст ки аслан худаш метавонад зарба занад.
خب جای یادآوری است که در حد دسته خوجند نفران دیگر هم هستند که میتوانند ضربه جریمه‌ای را اجرا کنند. غیر از دو چهره که بالاتر گفتیم، اینها البته کامران تورسونов و همچنین پتر گیگیچ و جهانگیر ارگاشев هستند. حالا 5 نفر قطار میشوند. نفر ششم بهجان نیشونبویزاده هم آمد و سوال اساسی است که سوال اساسی این است که از بین آنها کی ضربه میزند. نیشونبویزاده تنها برای فهمیدن آن که چگونه میخواهند هم دستایش توپ را با بازی درآورند نزد آنها آمد. اگر ترکیب رویی صورت گیرد باید آنها آماده باشند، وگرنه اگر ضربه راست اجرا میشود بیشتر فوتبالبازان خفاتر میآیند تا اینکه در لحظه برگردانده شدن ضربه از سوی دیوار دفاعی نفران دیگر برای ادامه دادن هجوم، برای تقویت بخشیدن آن باز شانس پیدا کنند. خوب توپ گذاشته شد. آیا کامران تورسونов ضربه میزند؟ بله، ضربه بسیار خطرناک، ضربه راست سوی دروازه، زمین نوکی سوی دروازه حریف توپ را روان کرد. کامران تورسونов ولی حسن‌الدین محمدعلی تیار بود و وضعیتی قبلی را طور موش ما دیدیم محض دروازه‌بان برطرف کرد. руслан хайлоев паси ҷавобӣ маҳз ба самти ӯ аз ҷониби алишер раҳимов, аммо хайлоев имконият надошт то тӯбро ба даст орад. тавре мо болотар таъкид кардем, барномаи баргузории рақобатҳои ин давр пурра нест, чунки ду бозӣ сурат намегиранд. яке аз онҳо барқчи парвоз аслан мебоист ҳамин рӯз дар баробари рақобати хуҷанду равшан барпо шавад ва дидори дигар бо иштироки сарафшану сардор ки мебоист рӯзи 17 май баргузор шавад. ин бозӣ ҳам сурат намегирад. ҳамчунин рақобати вахшу ҳосилот ки аслан мебоист 17 май барпо шавад ба рӯзи 16 май гузаронида шуд. руслан хайлоев аз майдон гирифта шуд, ба ҷои ӯ муҳаммадалӣ азизбоев ба майдон мебарояд. бозигарони дастаи равшан тавонистанд тӯбро ба худ баргардонанд. ҷамшед махсумов пас ба алексей фирсов, алишер холмуродов, хуб инҷо тавре довар ишора мекунад. ҳаракате ки аз сӯи даврон эргашев буд ҳамчун қоида вайронкунӣ арзёбӣ шуд. фикр мекунам бо дастони худ ҳаракати зиёдатӣ дошт даврон эргашев. анам инҷо бубинед, як дасти худро ҳатто ба рӯи ҳарифам гузошт. гарчанде инкор мекунанд даврон эргашев, аммо ин чиз дар саҳнаҳои такрорӣ хеле хуб дида шуд. хуб, вазъияти стандартӣ аст. равшан ёдовар мешавам дар қисми якум аз зарбаи кунҷӣ вақте тӯбро ба бозӣ даровард ба задани гол муваффақ шуд. аммо вазъиятҳои дигари стандартӣ аз ҷумла ду зарбаи ҷаримавӣ чандон хуб истифода нашуданд. каме байни бежан нишонбойзода ва ҳамчунин меҳрубон каримов нофаҳмӣ аст. зуд довар дахолат кард. акнун иҷозат ҳам медиҳад ҷамшед махсумов ва бубинед ки инҷо фирсов ба тӯб намерасад. ин албатта ирсоли тӯб ба самте буд ки алексей метавонист барои тӯб мубориза барад, вале пеши роҳи ӯро дифоъгари дастаи хуҷанд хеле хуб гирифт. аслан то охири моҳи май дӯстони гиромӣ барои дастаҳои лигаи олии футболи кишварамон дар чемпионат танҳо як даври дигар боқӣ мондааст.
ки аз 22 май шуруъ шуда то 27 май идома меёбад. мусобиқаи баргузории суперҷоми тоҷикистон дар рӯзи 23 май ду бозӣ ба иштироки Регартат Азиз Тарафшан Истиқлол клуби марказии варзиши артиш ба рӯзи 27 май гузаронида шуд ва дар рӯзҳои охирини моҳи май мову шуморо бозиҳо баҳри дарёфти ҷоми тоҷикистон интизор аст. яъне дактар агар бигӯем рақобатро дастаҳо шурӯъ мекунанд, махсусан тимҳое ки аз лигаи олӣ намояндагӣ мекунанд. 12 даста 4 тими лигаи якум ба қатори онҳо дохил мешаванд. рӯзи 19 май маросими қуръакашӣ сурат мегирад ва мо маълум мекунем ки дастаҳо бо кадом ҳарифон рӯбарӯ хоҳанд шуд. хуб аз рӯи хабарҳои охир тавре ба мо иттилоъ медиҳанд 27, 28, 29 май баргузории бозиҳои ҷоми тоҷикистон дар назар аст. рӯзи 19 май тавре гуфтем маросими қуръакашӣ сурат мегирад. имсол тартиби баргузории ҷоми тоҷикистон андаке фарқ мекунад назар ба соли гузашта, зеро моро бозиҳои рафту баргашт, бозиҳои ба ислоҳ дар хонаву дар сафар интизор ҳастанд. албатта баргузор кардани бозиҳо дар ҷоми кишвар бо чунин система ҷолибтар аст, чунки тимҳое ки барои мисол дар бозии якум ноком мешаванд, махсусан дар сафар, баъдан шонс пайдо мекунанд то дар хонаи худ онро ҷуброн кунанд, нокомии қаблиро ва роҳи худро дар мусобиқа давом диҳанд. тавре медонед тамоми мусобиқое ки бо системаи рафту баргашт сурат мегиранд хело ҷолибу диданӣ ҳастанд, зеро ҳангомаҳо ҳам иттифоқ меафтанд, ҳам камбекҳои зеботарин маҳз дар чунин бозиҳо дида мешаванд. тавре мебинед аз ҳисоби рӯшноие ки дар варзишгоҳ ҳаст ягон мушкилӣ дида намешавад. шояд дар баъзе аз варзишгоҳҳои лигаи олии футболи кишварамон рӯшноие ки ҳаст пурра ба талабот ҷавобгӯ набошад, аммо майдони хонагии дастаи Хуҷанд аз ин ҷиҳат камбудӣ надорад. танҳо вобаста ба чаман баъзе мушкилиҳо ҳастанд ки болотар гуфта гузаштем. Фатулло Олимзода аз канор гузариши бисёр олию ва бубинед чӣ гуна аст байни 3-4 нафар мегузарад, баъдан ӯро афтонидан. бале қоидаи бозӣ ҳам вайрон шуд. инҷо легионери дастаи Хуҷанд хело хуб дарк мекунад хатои худро. корти зард ҳам гирифт Никола Эскич. бениҳоят олӣ буд ҳаракати Фатулло Олимзода. ман дар қисми якум ин чизро ишора кардам ки тавассути ҳамин гуна дриблинги зебои худ дар чунин масофаи кӯтоҳ метавонад ду се нафарро ба якҷо ҷамъ ораду аз ҳамаи онҳо гузарад. Фатулло Олимзода гӯё ки тӯб ба пои ӯ бо ширеш пайваст шуда бошад, насб шуда бошад ки бо чунин ҳаракатҳо, бо чунин ҳунарнамоии бисёр ҷаззобу диданӣ ба якборагӣ аз ду се нафар гузашта метавонад Фатулло Олимзода. ва айнан ҳамин гуна ҳаракатҳои хуби ӯро мо қаблан дар бозиҳо тавре гуфтем зидди Артиш ва зидди ҳосилот ҳам дида будем. агар ин лаҳзаҳо мухлисону тарафдорони дастаи Хуҷанд хурсанд бошанд, пас мухлисону алоқамандони дастаи Равшан ки ин қадар масофаи тӯлониро тай карда ба шаҳри бостонии Хуҷанд рафтанд, яъне бештар аз 500 километр масофаро тай карда ин қадар ба роҳи дур рафтанд, каме онҳоро яъсу ноумедӣ фаро гирифтааст. инам мухлисони дастаи Хуҷанд, аммо ба назар мерасад ки имрӯз дар варзишгоҳ мухлисони даста хело кам ҳастанд. ин албатта рабт дорад ба натиҷаҳои охир ки чандон хуб набуд, аммо норозигии нигаронии мухлисони дастаи Хуҷандро ҳам аз натиҷаҳои охир хело хуб мефаҳмем, дарк мекунем, чунки болотар гуфтем солиёни зиёд онҳо натиҷаҳои хубро интизоранд, махсусан қаҳрамониро дар лигаи олӣ. дар ин мавсим ку бештар буд ин ҳама интизориҳо, чун мавсими ҷашнӣ аст,
вале оғози мавсим тавре гуфтем барои Хуҷанд нобарор буд, аммо фурсати ислоҳи вазъ ҳоло барояшон ба оҳистагӣ фароҳам мерасад. Алишер Раҳимов зарбаи ӯ ба девори дифоӣ расид, аммо инҷо даъвои асосӣ ба он аст ки оё туп ба даст нарасидааст. Футболбозони дастаи Равшан ба сари даъво буданд ки дар ин байн аксулҳуҷум ба роҳ монда шуд ва бубинед чӣ гуна шонс аст. Вазъияти хатарнок аст. Қоидаи бозӣ вайрон шуд ё на? На, то ба охир ҳуҷум давом ёфту онро ба нуқтаи ниҳоӣ бурда расон Ҷаҳонгир Эргашев. Ҳатто нафтид баъд аз он бархурде ки ба миён омад ва Ҷаҳонгир Эргашев ҳоло ишора мекунад ба ҳамаи онҳое ки ӯро пайваста танқид мекарданд. Ман ин ҷо ҳастам, ман барои даста, барои натиҷаҳо талош мекунам. Негуфту, вале ором кардани Ҷаҳонгир Эргашев ба ҳамдастарояш лозим аст. албатта хело ҳунару маҳорати хуб доштани ӯ, футболбози сатҳи баланд буданашро ҳамагон хело хуб медонанд. Танҳо дар ин авохир натиҷаҳо чандон хуб набуданд. ин як марҳилаи муайян аст барои ҳар як футболбоз, бояд бо сари баланд аз чунин марҳилаҳои душвор гузаранд. Барои мо ҷолиб, дӯстони гиромӣ, албатта ҳолате хоҳад буд ки аз вазъияти стандартӣ чӣ гуна зарба зада шуда аз ҷониби Алишер Раҳимов ва ӯ мегӯяд ки нишон медиҳад ба Даврон Эргашев. Ба Даврон Эргашев нишон медиҳад ки ҳамон ҷо чӣ гуна бозӣ кард футболбози дастаи Хуҷанд. Аслан метавонад ҳоло ҳисоб 3-1 не, балки 2-2 шавад агар пеналти таъин гардад. Дӯстони гиромӣ, ва ҷолиб ин аст ки футболбозони дастаи Равшан вақте медонанд вар ҳаст, барои даъво кардан шитофтанд. Аксарияташон аксулҳуҷум дар ин байн роҳандозӣ шуд. Аз назди дарвозаи худ шурӯъ кард ҳаракатро футболбози дастаи Хуҷанд ва рафту ба дарвоза тӯбро равон кард. ин албатта баҳсоро ба миён меорад. Дӯстони гиромӣ, ман бори дигар мегӯям ки чӣ қароре ки дар ин вазъият набарорад довар, агар голи Хуҷандро бекор кунаду пеналти таъин кунад сӯи дарвозаи дастаи Хуҷанд, баҳсҳо ба миён меоянд. Ва баръакс, агар ҳоло голи Хуҷандро ҳам ба ҳисоб гирад довар, боз ҳам норозигиҳо ба миён меоянд. Зеро Алишер Раҳимов тавре ишора мекунад, инҷо бозӣ бевосита бо даст буд, яъне вақте зарба зада шуд бо ин ҳаракати худ, гарчанде дасташро ба бадан хело ҷафс нигоҳ медорад, Йован Анжелкович пеши роҳи тӯбро гирифт. ва бубинед, дар лаҳзаи охир Муродалӣ Ҳақназаров мехост пеши роҳи ӯро гирад бо қоида вайронкунӣ. гарчанде бисёр хатарнок буд ҳамон ҳаракати Ҳақназаров, метавонист боиси корти сурхам шавад барои ӯ ва пеналти ҳам биёрад, вале мехост иҷозат надиҳад ки гол бевосита дида шавад. Ҷаҳонгир Эргашев бошад, то ба охир ҳаракат кард, ӯ метавонист пас диҳад, лек эътимод ва боварӣ имкон доданд то ҳаракатро давом диҳаду худаш ба ҳамла нуқтаи ниҳоиро гузорад. хуб, дӯстони гиромӣ, акнун тағйироти навбатиро дар ҳайати дастаи Хуҷанд мебинем. ин лаҳзаҳо тавре дида мешавад. Йован Анжелкович аз майдон гирифта шуд, ҳамчунин Петер Гигич ҳам аз майдон гирифта шуд. Парвиз Алиев ба майдон баромад бо рақами 18 ва ҳамчунин боз як нафари дигарро ҳам тавре мо мебинем. мураббиён иваз карданд. инҷо фурсати навбатӣ пайдо намешавад, зеро Ҳусниддини Маҳмадалӣ пештар баромада ин вазъиятро бартараф кард. хуб, бо рақами 60 Хуршед Тимур Ҷураев вориди майдон шуд. бори дигар таъкид мекунам, ҳатман барои мову шумо лаҳзаҳои дигари баҳсноки қаблиро нишон хоҳанд дод. инҷо тағйирот дар ҳайати дастаи Равшан аст. як бора 2 нафар дар ҳайати ин тим ҳам иваз мешавад. Кабир Салимшоев ҷои худро ба бозигари рақами 20 Меҳрубон Ҳамидов дод. Алишер Холмуродовро бозигари рақами 9 Ҳамидулло Абдулҳамидов иваз кард. имкони роҳандозии ҳамла пайдо нашуд барои Алишер Раҳимов.
ҳамдастарояш бошад. Акнун аз нав талош мекунанд то ҳуҷум ба роҳ монда шавад. хуб, даъвое ки бар сари таъин накардани пеналти буд, дӯстони гиромӣ, аз чанд зовияи диде ки барои мо нишон доданд, чунин ба назар расид ки Анжелкович кӯшиш кардааст дасти худро ҷафз ба баданаш нигоҳ дорад. Танҳо ҳангоми тоб хӯрдан онҷо акнун мо дигар дақиқ дида наметавонем ки тӯб ба даст расид ё на. Зеро ба ҳар ҳол тӯб ҷониби дарвозаи дастаи Хуҷанд ҳаракати худро давом медод ва баъдан яке аз бозигарони дигари ин тим ҳамон вазъиятро ба пуррагӣ бартараф кард. бубинед чӣ гуна партофт ба ҷаримагӯи дастаи Хуҷанд сурат мегирад, аммо онҷо тавре мо дидем ҳамлагари Равшан ба тӯб расида натавонист. аслан бо ба майдон омадани Ҳамидулло Абдулҳамидов мо тавре мебинем ду ҳамлагар ҳоло дар ҳайати дастаи Равшан бозӣ доранд. Муҳаммадалӣ Азизбоев ва Ҳамидулло Абдулҳамидов ва фаъолтар шудани онҳо шояд лозимам ҳаст, чунки токунун Азизбоевро мо чандон зиёд дар майдон ҳам надидем. ман бори дигар дар саҳнаҳои такрори дӯстони гиромӣ дар ин байн кӯшиш карда истодам ҳамон ҳолатро дида бароям. аз ҳама ҷолибаш ин аст ки анамон вазъияте ки ба миён омад, тамоми футболбозони дастаи Равшан тақрибан кӯшиш мекунанд ба сари довар бираванд, даъво кунанд бо ӯ дар мавриди оне ки чаро пеналти намегузорад. ман бори дигар таъкид мекунам, бояд футболбозон аслан дар бораи бозии худ биандешанд. агар пеналти таъин кардан лозим бошад, вар дахолат мекунад ва ҳатман пеналти таъин мешавад. ва бибинед аз беаҳамиятии онҳо аксулҳуҷуми дастаи Хуҷанд роҳандозӣ шуд ва дар натиҷа Равшан голи сеюмро сар дод. ва дар ҳамон вазъияте ки баҳсу даъвоҳо сар шуданд, тӯб дар майдон буд. ҷаҳонгир Эргашев онро нигоҳ дошт ва чун ӯ ҳам аҳамият дод ки тамоми футболбозони дастаи Равшан ба ҷои он ки ба қафо баргарданд, мавқеҳои худро холӣ нагузоранд, маҳкам кунанд, пешрӯи ҳамлаи эҳтимолии ҳарифро бигиранд, онҳо баръакс ба ҷангу даъво пардохтанд ва дар натиҷа ҳолат ҳамин гуна шуд ки тамоми гӯем нимаи майдони дастаи Равшан холӣ буд ва ба танҳои ин футболбоз аз назди ҷаримагоҳи худ ҳаракатро шурӯъ карда то ҷаримагоҳи ҳариф рафту ҳисобро 3-1 кард. бубинед, агар ҳамон даъвоҳо намешуданд, пеналти бигзор намешуд, ҳисоб ҳоло 2-1 мебуд, на 3-1 ва имкони камбек кардану баргаштан шояд вуҷуд медошт барои Равшан. аммо он хатое ки карданд, фикр мекунам хело ва хело нобахшиданӣ аст ва ситоди мураббиён ҳатман инро меомӯзанд, таҳлил мекунанд ва албатта нисбат ба бозигарон инҷо муҷозот ҳам шояд таъин шавад вобаста ба оне ки онҳо кори худро аслан дар майдон, кори аввалин дараҷа ва асосии худро то ба охир иҷро накарданд. ман бори дигар таъкид мекунам, дар бозиҳое ки вар ҳаст, дахолати беҳуда ба кори доварон лозим нест, чунки дер ё зуд вар ҳатман маълум мекунад, офсайд бошад офсайд, корти сурх, корти зард, баъзе ҳолатҳое аст албатта вобаста ба оне ки доварон баҳо медиҳанд ки корти сурх буд ё зард ва хулосагирӣ мекунанд пеналти буд ё на. ҳолатҳое ҳаст дар таърихи футболи ҷаҳонӣ ки ҳатто баъд аз ҷамъбасти бозӣ, вақте бозӣ хотима ёфт, садои ниҳоиюшта ки довар баланд шуд, ин дар премер-лигаи Англия, дар бонуфузтарин ва муҳимтарин мусобиқаи гӯем чемпионатҳои миллии дунё ки дар ҳадабандӣ дар ҷои якум аст, бозӣ ҷамъбаст шуд, даставо рафтанд ба нақби
варзишгоҳ ҳам ворид шуданд, вале баъдан маълум шуд ки онҷо пеналти будааст. дастаҳо баргардонида оварда шуданд. бозӣ идома ёфт, пеналти таъин гардидин. хато накунам дар яке аз бозиҳои Манчестер Юнайтед буд ва пеналти гузошта шуд. аз ин ҷиҳат бояд дӯстони гиромӣ ман бори дигар таъкид мекунам, ин гуна баҳсу норозигиҳо лозим нестанд дар бозиҳое ки системаи вар ҳаст. қоидаи бозиро вайрон мекунад Ҷамшед Махсумов. бибинед, равшан бад бозӣ надошт, яъне вақте ҳисоб 2-1 буд, эҳтимоли баробар кардани ҳисоб пайдо шуда истода буд ва метавонистанд аз яке аз фурсатҳои худ истифода баранд. Фатулло Олимзода аз майдон гирифта мешавад, ба ҷои ӯ Саид Исроил Саидов ба майдон баромад. бозигари ҷавон бо рақами 2, дифогаре ки аз Барқчӣ ба тими Равшан омада буд миёнаи мавсими гузашта. ҳуҷуми навбатии бозигарони Хуҷанд бо як зарба ҷамъбаст шуд. мову шумо ҳоло такроран мебинем. сараввал ин партоф натиҷа надод, баъдан Ҷамшед Махсумов хато кард. бибинед чӣ иштибоҳи бисёр дағали ӯ. зарбаи задаи Дарко Исаилович бошад, баланду ноаниқ рафт. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. муҳаммадалӣ Азизбоев баъд аз қоида вайронкунӣ боз норозигӣ баён мекунанд ба довари канорӣ. ана ҳаминҷо хуб ҳолати дуюм ҳамчун қоида вайронкунӣ арзёбӣ шуд. шумораи умумии қоида вайронкуниҳо давре мебинед ҳоло баробар аст, 10-10. алишер Раҳимов хеле хуб мегузарад аз бежан Нишонбойзода, баъдан пасро каме хато дод. ба ҳар ҳол ҳамларо давом додан мумкин. Ҷамшед Махсумов ва инҷо тавре мебинед бозигарони дастаи Хуҷанд автро ба нафъи худ кор мекунанд. бо ҳамин боз пеши як ҳамлаи дигари эҳтимолии дастаи Равшан гирифта шуд. таи солҳои охир Равшан барои Хуҷанд як ҳарифи воқеан ҳам нобоб аст. Хуҷанд аз соли 2022 ин тараф дар Лигаи Олӣ дастаи Равшанро шикаст дода наметавонад. соли гузашта 2 дафъа Равшан дар баробари Хуҷанд ғалаба кард. дар ин майдон 2-1, дар хонаи худ 4-1. соли 2024 3-2 дар хонаи худ зафар ёфта буд Равшан ва 1-1 дар Хуҷанд мусовӣ карданд. 2023 ҳарду бозӣ мусовӣ хотима ёфта буд. 2022 дар марҳилаи дуюм Равшан дар хонаи худ бо Хуҷанд 3-3 бозӣ кард, вале дар марҳилаи якум Хуҷанд дар майдони соли 2022 аслан дастаҳо 3 бор бо ҳам бозӣ карданд. дар марҳилаи дуюми чемпионат дар хонаи Равшан Хуҷанд 3-2 пирӯз шуда буд. баъдан дар он давра хотиратон бошад, баъд аз 2 марҳила, марҳилаи сеюм бо иштироки дастаҳое ки ба 2 гурӯҳ тақсим мешуданд, яъне гурӯҳи пешсафон ва гурӯҳи дастаҳое ки баҳри наҷоти худ мубориза мебаранд, рақобатҳо сурат мегирифт. ва дар гурӯҳи дастаҳои пешсафон ин ду тим бо ҳам нерӯсанҷӣ карда буданд ки 3-3 мусовӣ рақобаташон хотима ёфта буд. яъне тавре гуфтем Хуҷанд агар мо аслан баҳо диҳем, дар 7 бозии охир зидди Равшан ягон ғалаба надошт. ин танҳо дар Лигаи Олӣ аст дӯстони гиромӣ. Равшан бошад дар ҳамин 7 бозии охир 3 ғалабаву 4 мусовиро ба қад гирифта аз зидди Хуҷанд. имрӯз Хуҷанд баъд аз соли 2022 бори аввал метавонад дар баробари ҳариф комёб шавад. ин лаҳзаҳо мову шумо тағйироти навбатиро мебинем. ҳоло
кӯмаки тиббӣ расонида мешавад ё на ба бозигари осеб гирифтаи тими хуҷанд маълум нест. Ин Комрон Турсунов аст ки каме осеб гирифтааст. танҳо раккашии пояш ба фикрам ба назар мерасад. хуб, аз майдон маҳз Комрон Турсуновро мегиранд. як илоҷ карда аз ҷои худ боло шуд, вале акнун майдонро тарк мекунад Комрон Турсунов. ба ҷои ӯ Ҷумабой Аҳмадзода ба майдон баромада истодааст бо рақами 10. дастбанди капитаниро Даврон Эргашев ба ӯ дод. вале ба чӣ хотир шояд кам касон онро пай бурда бошанд. шояд баръакс бисёриҳо пай бурданд. хуб, дӯстони гиромӣ, тавре мебинед дар ин лаҳзаҳо боз як ҳуҷуми дигари хатарноки дастаи хуҷанд роҳандозӣ мешавад. вазъияти хатарнок аст, зарба ва гол, ҳисоб 4-1. аксулҳуҷуми навбатӣ хатои футболбозони дастаи равшан бисёр дағал ва нобахшиданӣ буд. боз як иштибоҳи дигар дар саҳияки аввали майдони худ аз сӯи футболбозони равшан ва ин бор бозигарони хуҷанд набахшиданд. агар хатое ки қаблан ҷамшед мақсумов кард онҷо Дарко Исаилович аз фурсати хуб дуруст истифода набурд, пас ин дафъа бозигарони хуҷанд зуд аз имконияти ба вуҷуд овардаашон самаранок истифода мебаранду ба задани боз як голи дигар даст меёбанд. биёед таваҷҷӯҳ кунем. Петаргиг на ин Эскич будааст. Эскич маҳз ӯ бисёр хуб инҷо тӯбро нигоҳ дошт ва баъдан пас дод ба ҳамдастааш ки аз вазъияти ба миён омада бисёр олӣ истифода бурд. Парвиз Алиев, футболбози ҷавон, дастпарвари мактаби футболи Хуҷанд. ин бозигар дар даврҳои аввал ҳам хеле хуб ҳунарнамоӣ карда буд, хотиратон бошад, махсусан дар бозӣ бо Эсхата аз сайти захиравӣ ба майдон баромада гол зад ва инак имрӯз ҳам ба задани гол муваффақ мешавад. талошҳои навбатии дастаи равшанро мебинем. онҳо як илоҷ карда мехоҳанд андаке ҳам бошад ҳисобро коҳиш диҳанд. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. 7 дақиқа вақт илова шуд ба қисми дуюми бозӣ. ҷои доварист ки чанд лаҳза пештар аз ин ба Ҳусейн Нурматов корти зард нишон дода шуда буд аз сӯи довар. ва ҳоло тавре мо мебинем аз табибон ҳам хоҳиш карда мешавад ба майдон оянд ва ҳамчунин аз он гурӯҳи наврасоне ки бояд бо замбари тиббӣ ба майдон бароянду футболбози осеб гирифтаи Хуҷандро берун кунанд. хуб, ҳоло Бежан Нишонбойзодаро аз майдон берун мебароранд. тавре гуфтем ин футболбоз имрӯз хеле ҳунарнамоии олӣ дошт ва Бежан Нишонбойзода
дар ҷараёни рақобат ду партофти головаро ба номи худ сабт кард. дар ҳолате ки голи чоруми футболбозони дастаи Хуҷанд ба миён омад, дар саҳнаҳои такрорӣ хеле хуб дида мешавад ки чӣ гуна ҷаҳонгир Эргашев дар тӯбрабӯӣ саҳм дошт ва ин ҳуҷум идома ёфту Хуҷанд голи чоруми худро ба ҳадаф расонд. вазъияти стандартӣ аст. мебинем ки футболбозони дастаи Равшан аз ин имконият чӣ гуна истифода мебаранд. девори дифоӣ иборат аз 4 бозигари дастаи Хуҷанд қомат афрохтааст, аммо зарбаи иҷро шуда тавре дидед хело баланду ноаниқ буд. ҳафт дақиқа вақт гарчанде илова шуд, аммо тавре мо шумо дидем як қисми он беҳуда талаф ҳам ёфт. ба Александр Нечаев кортизар нишон дода мешавад барои вақтро кашол додан. вақте ҳисоб 4-1 аст, ин корро кардан фикр мекунам ҳеҷ зарурат надорад. хуб, ҳисоби 2-1 бошад фаҳмо аст ё тафовут дар маҷмӯъ як голро ташкил диҳад, ин чиз мантиқӣ аст, аммо дар ин гуна ҳисоб ин ҳеҷ зарурат надорад. чун ин кортҳои зард ҷамъ мешаванд, мешавад ҳолатҳое ки шумораи онҳо беш аз 4 то мешаваду баъдан бозигарон муҷозот ҳам мешаванд. тибқи нақша дӯстони гиромӣ, дар даври оянда дастаи Хуҷанд муқобили Вахш бояд бозӣ кунад дар хонаи худ. бозам онҳо рақобатро доир мекунанд 24 май. ҳарифи имрӯзаи онҳо дастаи Равшан бошад. дар даври оянда дар хонаи худ бояд Сардорро қабул кунад 22 май. агар ба тақвими бозиҳо тағйирот ё дигаргуние ворид нашавад, айни замон дар сомонаи расмии Федератсияи футболи кишвар тақвими бозиҳое ки барои даври баъдӣ муайян шудааст ҳамин гуна аст барои ин тимҳое ки ҳоло бозӣ доранд. вобаста ба ҷоми кишвар болотар барои шумо иттилоъ додем ки бозиҳои якуми даври ҳаштак ниҳои 27, 28, 29 май бояд сурат гиранд. туб аз майдон берун шуд аз пои Саиди Исроил Саидов. бори дигар таъкид мекунам, вақте ҳисоб 2-1 буд, Равшан кӯшишҳои муайян дошт, ҳаракат ҳам кард барои ҷуброн кардани голи дуюми сардудааш. чанд дафъа наздиктар омаданд то ҷаримагоҳи ҳариф, вале ҳамон зарбаи ниҳоӣ ва ҳалкунанда гузошта нашуд. вале баъд аз оне ки ҳисоб 3-1 шуд, дигар мо тавре дида истодаем фурсати хубе ҳам барои Равшан ба миён намеояд. ҷамшед Махсумов ба пеш меравад, сарвони даста, паси ҷавоби ҳамдастаи ҷавонаш Меҳрубон Ҳамидов ба ӯ. акнун Махсумов ирсоли тӯбро анҷом дод ва чӣ гуна фурсат инҷо барои Ҳамидулло Абдулҳамидов аз даст рафт. ҳам ӯ ва ҳам Алишер Раҳимов имконият доштанд, вале тавре дида шуд ҳеҷ кадоме аз онҳо дар ин ҳолат аз ҳамдигар розӣ нестанд. махсусан Алишер Раҳимов ва Ҳамидулло дар навбати худ вақте пешдастӣ карду зарба зад, зарбааш куллан хато рафт. шояд ба тактика интихоб кардаи Дмитрий Черишев ҳам вобаста ба ин бозӣ саволҳо пайдо мешаванд, чунки аз ҳад зиёд дифоъкорона тактикаро интихоб карда буд. бо 3 дифоъгари марказӣ бозиро шурӯъ карданд.
агарчанд дар нимаи якум ин бад набуд, вале дар қисми дуюм мо тавре дидем ин ҳам ба дастаи Равшан аслан чандон кӯмаки зиёд накард. ҳоло боз як ҳуҷуми дигари дастаи Хуҷандро мебинем, аммо тавре маълум мешавад бештар аз он офсайд буд. ҷои таъкид аст ки дар равзанаи гузариши зимистона дар Равшан мо тағйиротҳои калонро дидем. Як нав бозсозӣ дар ин тим сурат гирифт. бештаре аз бозигарони ҷавони то 23 сола, онҳое ки узви дастаи олимпии кишвар ҳастанд, акнун ба даста ҷалб шуданд барои оне ки дар оянда онҳо рушд кунанду як ҳайати мукаммал ва қавиро ба вуҷуд оранд. табист дар чунин маврид як мавсим, ду мавсим метавонад қурбон шавад. агар воқеан ҳамин нақшаҳо барои дарозмуддат таҳррезӣ шаванду нигоҳ дошта шаванд ин футболбозон ва дар солҳои баъдӣ боз сату сифати бозии онҳо, ҳамдигар фаҳмияшон, ҳунарнамояшон беҳтар шавад, шояд ба мақсад ҳам мерасад Равшан. аммо дар як мавсим баъд аз ин гуна дигаргуниҳо ва таҳаввулот чизеро дигаргун кардан ба як натиҷаи назар расонида шудан мушкил хоҳад буд. бо ҳамин тамом дӯстони гиромӣ, рақобати бисёр муҳим бо иштироки дастаҳои Хуҷанд ва Равшани Кӯлоб хотима ёфт. 4-1 ҳарифи худро торумор мекунад Хуҷанд. тавре гуфтем баъд аз соли 2022 ки бори охир онҳо тавониста буданд Равшанро 21 августи 2022 шикастанд. пирӯзӣ ба даст меоранд дар 4 соли охир. ин аввалин ғалаба аст ва дар 5 рақобати охир ҳам ҳамзамон ин аввалин пирӯзии дастаи Хуҷанд ба ҳисоб меравад. Равшан баъд аз ғалаба дар баробари Истарафшан дар даври гузашта боз ҳам дучори нокомӣ шуд. ин дафъа бо ҳисоби калон онҳо ба бохти бузургтарини худ дар ин мавсим рӯбарӯ шуданд. бо умеди он ки силсилаи камёбиҳои Хуҷанд идома меёбаду Равшан аз нав эҳё мешавад ва дигар бора камёбиҳои худро метавонад ба даст орад дар бозиҳои баъдӣ. ба гузориши навбатӣ нуқта мегузорем. то гузоришҳои баъдӣ камёб пирӯз бошед. хайр.